салом мухлисони барселона ва канали барсатиҷӣ. дишаб бозии муҳиме барои барселона доир шуд ки аз натиҷааш мухлисони дастаи каталонӣ шоду масрур гаштанд. атлетико мадрид дар ванда метрополитано барселонаро қабул кард. бо ҳайати ҷавони худ хави қадам ба қадам ғалабаҳои бузургро ба қайд гирифта истодааст ва дирӯз ҳам айнан ҳамин ҳолат ба вуқӯъ омад. имрӯз мо аз рафти бозӣ ва суханони мураббию бозингарон баъд аз он ҳарф хоҳем зад. ҳатман обуна шавед ва наворо то охир тамошо кунед. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. он ҷо регистратсия осон буда пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. ана иқдоми махсус омода намудаанд ки дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. силкаи заруриро дар комментария мегузорем. ба ҳама муваффақият. рақобати атлетико ва барселона яке аз бозиҳои асоси ин ҳафта ба шумор мерафтанд. шогирдони хави қабл аз он бо шикаст додани наполи рӯҳияи ғалабаовар дар даста доштанд, вале ба ҳар ҳол ин навбат рақиб хело сарсахт буд. ҳайати интихобнамудаи хави барои бозӣ чунин буд: дарвозабон Терштеген, ҳимоятгарон Кубарси ва Араухо дар марказ, Форд ва Кунде дар канорҳо, нимҳимоятгарон Гюндаган, Кристенсен ва Роберто, ҳамлагарон бошанд Феликс, Левандовски ва Рафиня ба майдон баромаданд. ҳарчанд Кристенсен ба ҳайати асосӣ рой ёфта буд, вале ӯ ба майдон набаромад. Андреас дар вақти тамринҳо ҷароҳат бардошт ва ба ҷои ӯ Фирмин Лопес бозиро шурӯъ кард. мухлисони Атлетико Мадрид ба собиқ бозингарони худ ноэҳтиромӣ баён мекунанд. Жоао Феликс ҳанӯз аз рӯзҳои баромадаш дар Атлетико нофаҳмоӣ бо Диего Симеоне дошт, аммо нофаҳмоӣ дар даста ин кори оддӣ аст ва касе ба он диққати махсус намедиҳад. хулоса зинаҳои корномаи футболӣ Феликсро ба Барселона овард ва ӯ дирӯз муқобили дастаи собиқи худ баромад кард. ана пеш аз шурӯъи бозӣ бошад, мухлисони мадридӣ либоси ӯро бо имзояш оташ заданду бо ин роҳ муносибати худро ба футболбоз нишон доданд. ин як рафтори ваҳшиёна ва номардонаи мухлисон буд, вале ҷавоби Феликс мардонавор буд. маҳз ӯ ҳисоби дидорро дар нимаи аввал пас аз партофти Левандовски кушод. дар вақти ҷашнгирӣ бошад, ба эҳтиром нисбати дастаи собиқи худ хурсандӣ накард. оғози нимаи дуюми дидор шодию нишод ба мухлисон ҳадя намуд, чун дар дақиқаи 47 Роберт Левандовски голи дуюмро ба дарвозаи Облак ворид намуд. ба назар каталониё роҳи ба ҳадаф расонидани зарбаҳоро хуб ёфтанд ва ҳамин буд ки дар дақиқаи 65 партофти ҳавоии Левандовски дақиқ ба сари Лопес омаду ҳисоби дидор 3-0 ба фоидаи меҳмонон гашт. ғалабаи зебои Барселона дар ванда метрополитано дар рафти дидор хавиро барои норозигӣ ба қарори доварон корти сурх доданд ва Барса ду бозии оянда муқобили Лас Палмас ва Кадис бе сармураббӣ хоҳад монд. хави баъд аз бозӣ корти сурхашро чунин шарҳ дод: маро беадолатона аз майдон берун карданд. ман комилан чизе нагуфтам. довари чорум мегӯяд ки барои имову ишора маро ҷазо додаанд, вале дар вақти бозӣ одам эҳсосотӣ мешавад. шояд ки Левандовски беҳтарин бозии худро дар вақти дар Барса буданаш гузаронид. мо яке аз беҳтарин бозиҳои мавсимро анҷом додем ва дар беҳтарин формаи худ қарор дорем. мо метавонем ба ҳадафҳоямон расем. ҳеҷ чизро истисно кардан намешавад. ин аст он чизе ки ман ба бозингарон гуфтам. дар ин бозӣ ҳама футболбозон аъло баромад карданд ва маҳз ҳамин лаҳзаҳоро ҳар як мураббӣ орзу мекунад. мо медонем ки ғолиб шудан дар майдони Атлетико Мадрид ҳамеша душвор буд ва мемонад. мо аз бозӣ хело қаноатмандем. мехоҳем Ла Лигаро ба даст орем. ба ин шубҳае надорам. рости гап, ман хело шодам. ман ин пирӯзиро ба Кансело мебахшам ки ҳоло барояш душвор аст. ин барои ӯ буд. даста пирӯзиро ба Кансело бахшид. Жоао бо сабаби мушкилиҳои шахсияш дар бозӣ иштирок накард, на ин ки бо сабаби ҷароҳат. ба ҳамин тамом дӯстон, ба мухлисони Барселона ғалабаи навбатиро ҳам табрик мегӯем ва умед ба пирӯзиҳои ҷадид мебандем. обуна шавед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед.